ҳавлии фурӯшӣ бо табиати форам бо нархи дастрас дар шаҳри Душанбе пеши пости Чимтеппада ҷойгир мебошад Поёни Корвон. Аз ин тараф худи пости Чимтеппа ва роҳ ба сӯи бозори Корвон, аз ин тараф роҳ ба сӯи мошинбозор. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. дӯстони азиз, бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат, худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлӣ иборат аз 7 сотиқ замин ва 6 дар хона мебошад. бино бо таъмир аст. дӯстони азиз, дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе пеши пости Чимтеппада ҷойгир мебошад. ҳавлӣ балки Бустон-сарой мебошад аз рӯи ҳуччат ва нархаш 770 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат, дӯстони азиз, варианти хубро аз даст надиҳед. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. Дом Тиҷей, ин рекламаи босифат ва натиҷаовар.